рости гап бисёри бародаро кемри дара сароғ мекунанд. имрӯз барои шуморо ҳолати хуб шавифтагием. нақш ҳамон қадар қимат нестаи бародаро тамошо кунед, маъқултон шавад, занг мезанед, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. хуш омадем ба канали мо. имрӯз як навори беҳтарин аз мошинбозор омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонам. бовар дорам ки барои якояк шуморо маъқул мешавад. наворда як тай лайка бигзорен, фикротон дар комментария бинависонен. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастам. саломат бошед. Toyota Camry бародаро, Camry дил хуб некта ҳолати хубаш тамошо кунед. Эска 2011 сол объеми 2.5 қати 4 та баллонаш навай, ҳуҷҷат тайинёфтаам дора. Бензини холи газ айдаг нестай. Оҷ як салонша мегирам, тамошо кунед, касоида ки маъқул мешаванд, номро якам ҳаст. Дар электропаркетан абагриф дора, мультирул автомат, старт-стопам дора. Печка кондиционер ҳамаш кор мекунад, лукам дора. Кожи салон чухолдош наван, ҳамаш қоидави, хай бохтунам дар камера мебинен. Нарша чанд гуфти рака? 135 000 мега бо муомилаам дора. номро якара меонам, занг зане қаттон муомилаи хубам мекуна. О ака, ҳали номро аста инҷа? Номро яка 94 44 41 89. Кадом ака, ҳама ҷӯша гирифт. امروز سلطنو میزنم بچه Mercedes C-чка бародаро 97 сол объеми 2 қати тамошо кунед, газ бензин состоянии хуб касоида ки маъқул мешаванд, номро яка ҳастай, занг занен, қайтон муомилаи хубам мекуна, баллонош навай. оз як салонша мегирам, тамошо кунед. чихолошон наван. Коробкаш автоматай 230 000 пробег дора. Лукам дора. Хира чанд гуфти ака? Хира 50 000. 55 000 باش. нархаш 55 000 бо муомилаам дора. номро якара меонам, занг зане қайтон муомилаи хубам мекуна. 900 номро 900 500 44 404. занг зане қайтон бо муомилаам мекуна. хай бохтунам дестен свеча. Opel Hatchback бародаро, хуб некта ҳолати хубаш тамошо кунед. 97 сол объем 1.6 қати гази бензинай, ҳуҷҷат тайинёфташ ҳам ҳаст як сола. 4 та баллон аст, свечам хутони дестен. оз як салонша мегирам, тамошо кунед, касоида ки маъқул мешаванд, номро яка ҳаст, қайтон муомилаи хубам мекуна. кондиционерш ҳам кор мекуна? кондиционер, подогрев сидений. оз як салонша мегирам, оз як қафура бигирем.
чихолош ҳамаш наван. Самбуферо ҳаст. Коробкаш автоматай, кондитсионериш ҳам кор мекунад. 168000 пробег дура. ҳолати хуб шай бародарон. Ҳамаи навотош кор мекунад. Подогрев сидени дорам. Дорох, ҳа? 4 та баллонаш навай. нақша чанд гуфти равадака? 57. нақша 57000 сомон бо муомилаам дора. номеро акара меонам занг зани қайтон муомилаи хубам мекунад. номерош 927 44 67 70. зефира бародаро хуб някта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2005 сол объёми як гашқати газ бензин газ еврачурам дора. ҳозир як салом шама мегирам тамошо кунед. касои ки мақбул мешаванд номеро яка ҳаст. қайтон муомилаи хубам даро электропакет мултирулам дора. коробкаш механик 241000 пробег дора. чихолошам навай. телевизорам дора. ду ҷои нишасти дига дар қафо аст. нақша чанд гуфти рака? 65000 бо муомилаам дорам. номеро акара меонам занг зани номерош 985 32 29 29. хуб номеро якам ҳаст. касои ки зефира дар кора занг зани қайтон муомилаи хубам мекунад. астраҷи бародаро хуб някта ҳолати хуби дигаш тамошо кунед. 98 сол объёми 1.6 хати 4 та баллонаш навай бензини хули газайдаги нест. ҳозир як салом шама мегирам тамошо кунед. касои ки мақбул мешаванд номеро якам ҳаст. чихолош наван. д электропакет дора. коробкаш механикай навортош кор мекунад. як шаш простоя, ё? як шаши простоя. нақша чанд гуфти бадака? 36000 сомон бо муомила дорай тари. номеро та мегӯй? 918 51 1401. хуб ман номеро якара мемонам занг зани касои ки дар курай астраҷи қайтон муомилаи хубам мекунад. ай бо хубам мебинед бача.
Хачибек бародаро хуб някта 97 сол объем 1.6 хати 4 табалона газ бензина оз як салон шама мегирам тамошо кунем тасвире ки махсул мешава номро якам ҳаст чихолошам наван механикаи 353000 пробег дора лукам дора чор табанон мушнав мотор шаян мегирам тамошо кунем навзадагиям чандш гуфтем байрака нақша 35000 мега 45000 бо муомилаам дора номро тамегу ака ҳамҷо ҳастен номро 906 00 6741 хуб ман номро акара мемонам занг занги консулия ки мақбул мешава ҳачбека ҳолати хуб шуд ҳар духтуна мебинем бача